салом братану сестратану. Ман Фарух Ваитов, актёри театри Кони Бодом. Ман аз ҳар як тамошабин, аз ҳар як мухлисе ки маро тамошо мекунад ва дар таги видеоҳои ман комментария менависад, узр пурсида мехоҳам, маъзарат мехоҳам. Чунки ман намедонам ки чӣ хел зиндагӣ кунам, бо чӣ кор машғул шавам, чӣ кор кунам, ман намедонам. барои он ки ман фикри худамро надорам. Ман худам намедонам ки чӣ хел зиндагӣ кунам, кӣ бошаму чӣ шавам. Ман умуман дар ин ҷода ақлу фаросат надорам. Илтимос дар комментария нависед. Ман кӣ шавам, чӣ шавам, чӣ кор кунам. шумо гӯед, ҳамин фикри шумо бениҳоят ба ман зарур. Чунки шумо комментаторои беҳтарини дунё. агар ман касал шавам ҳам, ман ба духтур намеравам. ман ба комментаторҳо муроҷиат мекунам. Чунки шумо айнан муайян мекунед ки ман чӣ касалӣ дорам ва чӣ хел бояд табобат кунам. раҳмат ба шумо. лайк.